Ассалому алайкум ҳавотони азиз. Имрӯзанги навори мо дар бораи солнечный прожектор мешавад. Шумо медонед ки рӯз ба рӯз ҳама лампочкаҳои барқӣ солнечный шида рафтаистанд. Дар ин ҷо прожектори солнечмон ҳастанд. Аз афтоб рӯзона заряд мегирад, шабона то саҳара барои шумо рӯшанӣ мекунад. 120 ватт мешавад. Датчик движениядор. Ин комплект ба пулт, батарея, хамуд, гайкаболт ҳама чизошон ҳастанд. Нархашон 420 сомон тамоми минтақаи Тоҷикистон равон мекунем. Вақте ки шумо назди ин прожектор омадед, дальний шида меистад, гузашта рафтед, баъди 2 дақиқа 3 дақиқа пас ин ближний шида меистад. Бемалол рӯшанӣ карда меистад. Ҳозир маҳаллаи худамон ба часпондагӣ тамошо кунед. Шабона чӣ хел гирон мешавад, вайша барои шумо нишон медиҳем. Ин пулт қатӣ бемалол шумо управление карда метавонед. Пулташ 5-6 метр бемалол қабул карда мегирад. Ҳозир видеоро тамошо кунед. Тамошо кунед, дар ин ҷо маҳалла ба 7 дона часпондагимон ин рӯзона заряд мегирад, автоматики шабона шуд гирон мешавад. Вақти номази шома автоматики гирон мешавад. Ина пулт қатӣ бемалол шумо гирон карда кушта мегиред. Ин автоматики шабона шуд гирон шуда рафтан мегирад. Тамошо кунед. 7 барои ҳамин куча ба часпондагӣ. Худаш гирон мешавад, худаш мемурад. Тамошо кунед. Ина ҳамон видео ба нишон додагӣ прожекторо равшани сабед чӣ хел шуд равшани. Уже дуташ ближний шидан. Вақте ки одам гузашта рафт, ближний мешавад. Иҷозат дальний истодааст. Ҳозир шумо наворда диден ин прожектор коркуниша. Агар видеомон маъқул шуда боша, як лайк, подписка кардани фаромӯш накунед. Рақамҳо дар рӯи экран ҳастанд. Бемалол занг зада муроҷиат кунед. Тамоми минтақаи Тоҷикистон равон мекунем. Ин видеоро барои прожектор мехаридагӯ равон карда монед.